салом алейкум мухлисои репи тоҷик, ҳаводорони реп ITeam кешм. амирӯз ба як гуфти гапо мақсад омадагим ами офиси ВМОО. гуфтанем ки амирӯз пас студияи ITeam рекаш дасти мадай чӣ конфликте буд, чӣ нофаҳмиҳое байни ITeam буд, байни дигар реперо хезе авлод дигаро буд. амира гуфтанем ҳамаша игнорировать кунем. амирӯз пас ҳамада сулҳ эълон мекунам, марҳамат кунем, ягон татқита бегона ҳисоб накун. марҳамат студияи ITeam рекард 63 микрорайон. гуфти гапо ки хеле чизе буд набуд, чӣ нофаҳмиҳое буд. гуфти гапо ки лучи фаромӯш кунем, мегум хубуш бародарӣ созтаре, чеми хеле гапу чапи мисол реп буди чӣ буди ҳамаш мезгара мерав хиёл мекунам. барои ҳамин марҳамат кунем студияи ITeam рекардс. зинда бошен ҳама каска. ITeam кешм. як бор дига гуфтасам ки ба ҳаматон сулҳ, хезе авлод бачаҳко кадоме набошен, ай дигар группҳоро ҳам бошен, кадоме враг шитат мекарде, ай пас мо ҳамамона ба хидмон, ҳамара ба хидмон дӯст шитат мекунем. зинда бошен. 2018